падару модар имрӯз аз ин ободӣ, аз ин сулҳу осоиштагӣ мана диёри худ рӯҳия гирифта фарзандои худро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, меҳанпарастӣ тарбия намуда истоданд, ки инро имрӯз мо бо чашми худ дида истодем, ки бо хоҳиши худ ҷавонҳо омода ҳастанд барои хизмати ҳарбӣ. Куллан ҷавонҳо дигаргун шудаанд, ҳисси ватандӯстӣ, ҳисси меҳанпарастӣ дигар шудааст ва имрӯз медонанд, ки ин хизмати ҳарбӣ барои онҳо як дарси зиндагӣ, дарси ҳаёт аст. Ин як анъана шудааст. Давоми мана солҳои охир анъана шудааст, ки ҷавонҳо бо ихтиёри худ, бо як амри дили худ барои хизмати ватан имрӯз омода шуда худашон омада муроҷиат мекунанд, ки мо имрӯз омода ҳастем бо амри дили худ барои хизмат равем.